ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. имрӯз рӯзи якшанбе, рӯзо якшанбе. ба хатноӣ дорум кӯдако хонада. Завтрак чӣ тайёр кунам бугум. Кӯдакома пурсидам ордов кунам. Дута кӯдаки майдакам ордов чия? Гуфтам кӯдакома ордова фаромӯш кардем. Бахестам ордов кардам. Ана михал дӯстони азиз. Мегӯянд ки саб хушрӯ будайку. Анам хеле дӯстони азиз ордоумонам орехтем баъдан сир. Завтраки мо ордов. Худам нағз мебинам ордова. Чанд қашидаги буд накардам. ба фикрам ки шумо ҳам чанд қашидагӣ кардагӣ несте. Бисёритон ана михал шумо ҳам баҳри фарзандо ордов тайёр кунед. Ин барои саломатиам чӣ қадar фоида дора. Гармай миҷозаш. Ана михал дӯстони азиз ордови мо тайёр шид. Субҳонаи мо тайёр шид. Ана михал касоне хурдест аст ба шумо иштиёи таҳом, ба мо низ ҳамчунин дӯстони азиз. тамошобинони азиз, канали навай. Илтимос дастгирӣ кине, подписатсия кине, лайк бимоне. Дӯстони азиз, иҷа духтарчам мана прическа кун. Рости гап корум бисёр. Ана ҳамихали прическаш кардам, қар кардааст. И афти прическаи кардаги табиӣ ҳичка ихали намекуна. Гуфтум бачам ихалира ҳоли ҳичка придумад накардай. Не гуфт қар кард, хай чико кунем косичка ку. Дига чико кардам дӯстони азиз. Ана михали косичкаш кардам. Сар росима. Хай чӣ хеле кардам ки неким духтарамда маҳқул шид, хирсанд шид. Ана михали косичкаш кардем. Мӯи сараш калта ҳай. Ё ки худам наметунам карда. Амха мехоҳам ки мӯи сараш ҷамъ кунам, резинка кунам, боша косичка. Хай ана михали дӯстони азиз духтарчама косичка кардам. дӯстони азиз, то ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори мо ба шумо писанд меояд. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ин духтарчам кенҷакияй. Дар мобайни бачаҳо фақат кори бачагӣ, формаи бачагӣ, прическаи бачагӣ. Нав духтарира дарёв кардааст. Аку ҳоли косичка, либосои духтарӣ. Хай ба фикрам ки ана хушрӯ шид, зебидакаш хирсанд шид. Хай ҳами хирсанд шид, мо хирсанд. Ана меём бурам дар ин духтари хушрӯи бад. Ана михал тамошобинони азиз, имрӯз мо дар абед хомшӯрбоай. Рости гап хомшӯрбома мултиваркада кардам. Мултиварка хубиш ҳаме ки авқотот айҷӯшидана қоқ намешава, картошкат ов намешава. Ҳамихел гӯштот хушрӯ молоим мепаза. Ҳамаш амта хушрӯ мепаза. Гарм меиста. Хунук намешава. Ранги сутка барин. Чизи нағзай, чизи хуб будааст. ана михел тавақда нони қоқ бисёр шидагӣ буд. Майда кардам корчақатӣ. Баъд абеда ана михел тавақ шӯрбо. ба мо иштиёи таом касоне хурдест аст, ба шумо низ ҳамчунин. тамошобинони азиз, инҷа мо эйвонда кор мекунам. касоне ки хоҳишманд бошанд, заказ кунанд. ба ҳамаи ҷо дастрафтор ҳастай. агар кор кардан хоҳед занҳо, марҳамат, регистратсия мекунам. кор мекунед, иншааллоҳ ки фоидаш ҳастай.
دوستان عزیز، یا همش zakasam. کسانی که خواهشمند باشن مرحمت کار کردن خواهد رجیستراسیا میکنم. zakaz کردن خواهد zakaz کنه. همه точка روان میکنیم. все криминальс будас. Тройной уход, увлажняющий крем для лица, увлажняет плюс мягкость плюс защита витамином Е. اینا همش دوستان zakasam. ай همه کرم بسیاری بد zakaz کردم. بسیار کرم زور ناز. خب دوستان عزیز کرم دستم zakasam. лосьон برای دست. چه باید کرم کش ماندگی بوده. صابوناشم نغزم مرز koyuladın. ایناشم zakaz. انا خیلی دوستانی عزیز انا میقه zakaz کردم. کسانی که خواهشمندن zakaz کنه. اگر خواهش داشته باشه رجیستراسیا میکنم ایونده. همش چیزای ناز. каталогдан скидкой да ana همه اینیو نیودم скидка. خیلی دوستانی عزیز عزیز دخه پروبلانکا بونوس. دوستانی عزیز فرابی نوین کش برآمده. ценашunu دیدسته при покупке двух и более духе туде духе максимум.
Духиё навбаромадан. Бӯи иш аиш хушрӯ, иш аишда хушрӯ. Ачой бод. Анай духи фаравиам зур. Бисёр заказ мекунанд клиенту аями фаравӣ. Ай инашам бу сирхш ҳастай, ай сирхшам.